Сайри Олам. нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. Сайри Олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. Сайри Олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. Сайри Олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. Сайри Олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. Сайри Олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи Сайри Олам ҳар рӯзи душанбе бо Меҳрона Разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. дуруд сомеони гиромӣ, барномаи Сайри Олам аст рӯи мавҷи радиои Тоҷикистон тақдими шумо. бо шумо боз ҳам ба сайри афсонавии кишварҳои дунё мепардозем, чун муаррифии ҷойҳои дилфиребу мафтункунандаи ҷаҳон, расму оин, фарҳангу тамаддун ва ошноӣ пайдо кардани шумо бо миллату халқияту анъанаҳои нав ҳадафи мост. сомеони гиромӣ, дар ин нашри барнома шуморо ба тамошои Эрони бостонӣ даъват менамоем. ҷумҳурии исломии Эрон дар ҷанубу ғарби Осиё ҷойгир буда, пойтахташ шаҳри Теҳрон мебошад. Он дар ғарб бо Ироқ ва Туркия, дар шимолу ғарб бо Озарбойҷон ва Арманистон, дар шимол бо баҳри Ҳазар ва Туркманистон, дар шарқ бо Афғонистон ва Покистон ва дар ҷануб бо халиҷи Умон ва халиҷи Форс ҳамсарҳад аст. масоҳаташ ҳамагӣ 1,648,195 километри квадратӣ буда, аз ин ҷиҳат дар ҷаҳон ҷойи 17-умро ишғол мекунад. аҳолияш бошад ба беш аз 88 миллион нафар мерасад. сомеони иззатманд, мехоҳед дар бораи ин кишвари кӯҳан ва мероси ғании он бештар омӯзед? пас бахши аввали барномаи моро пайгир бошед. бахши маълумоти аҷиб. дар замонҳои қадим нисфи аҳолии ҷаҳон дар қаламрави Форс яъне Эрон зиндагӣ мекарданд. бо шарофати ҳамин Эрон дар таърихи сайёра сераҳолитарин кишвар ҳисобида мешавад. баъзе шаҳракҳо дар қаламрави ин кишвар беш аз 4000 сол пеш аз мелод сохта шуданд. Эрон гаронтарин икраи сиёҳи ҷаҳонро истеҳсол мекунад. он аз як навъи моҳӣ бо номи албинос гирифта шуда, 1 килограмми он тақрибан $35000 фурӯхта мешавад. соли 1932 эрониҳо пули тумани худро ба реал иваз карданд, аммо ҳоло ҳам нархҳо дар ин кишвар ба таври васеъ бо туман нишон дода мешаванд. эрониҳо аз дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳои бузурги ҷаҳонӣ маҳруманд. мардуми Эрон беш аз 2500 сол пеш ба қолинбофӣ машғул гаштанд ки қолинҳои эронӣ то ҳол яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Эрон аз рӯи шумораи ёдгориҳои таърихиву меъморӣ ҳифз шуда дар ҷаҳон ҷойи сеюмро ишғол мекунад. ин ҳам бошад танҳо пас аз Миср ва Италия. бузургтарин конҳои санги фирӯза дар Эрон кашф шуданд. дар ин мамлакат якбора 3 тақвим эронӣ, исломӣ ва григорианӣ истифода мешавад. тибқи маълумоти тақвими эронӣ ҳоло соли 1403, исломӣ 1446 ва григорианӣ 2025 аст. Эрон инчунин дар истеҳсоли писта пешсаф аст. заминҳои писта 20% заминҳои хоҷагии қишлоқи ин мамлакатро ишғол мекунанд. писта яке аз маҳсулотҳои асосии содиротии Эрон аст. забони расмии ин кишвар забони эронӣ мебошад, аммо аҳолӣ бо забонҳои дигар озарбойҷонӣ, курдӣ, туркманӣ, арабӣ ва арманӣ низ ҳарф мезананд. Эрон тақрибан 10% захираҳои нефти ҷаҳонро дорад. он чаҳорумин истеҳсолкунандаи бузургтарини нафт дар ҷаҳон аст. бахши сайре дар сайёраи замин. Эрон кишвари дорои таърихи бой ва фарҳанги нотакрор аст, ки саропо пур аз мавзеъҳои тамошобоби аҷибу ҳайратовар мебошад. ин мавзеъҳои назаррабо машҳуру маъруф буда, сайёҳони ҷаҳонро ба худ ҷалб мекунанд.
аз мӯъҷизаҳои зебои табиӣ то шоҳасарҳои нодири меъморӣ, кишвари Эрон баҳри сайёҳат маконҳои дилфиреб зиёд дорад, ки диданашон ҳатмӣ мебошад. манораи озодӣ. бурҷи озодӣ аз маъруфтарин рамзҳои Теҳрон ва дар маҷмӯъ Эрон аст. манора соли 1971 ба ифтихори 2500-солагии империяи бузурги Форс сохта шудааст. он на танҳо гавҳари меъморӣ, балки як ёдгории муҳими таърихӣ низ ба ҳисоб меравад. тарҳи ин манораро меъмори эронӣ Умид Собатӣ таҳризӣ кардааст. он унсурҳои меъмории суннатии форсӣ ва муосирро ба ҳам мепайвандад, то як намунаи беназир эҷод намояд. баландии умумии манора 45 метр буда, аз сангу бетони сафед сохта шудааст, ки ба ин манора намуди аҷиб мебахшад. меҳмонон метавонанд ба саҳни баланди бино, ки манзараҳои бошукӯҳи Теҳрон ва кӯҳҳои атрофро пешкаш мекунад, бароянд. инчунин ин манора чун макони баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ ва намоишҳо хизмат мекунад. дар атрофи манора боғи калоне мавҷуд аст, ки дар он шумо метавонед сайругашт ё истироҳат намоед. ин макони маъмул барои ҳам сокинони маҳаллӣ ва ҳам сайёҳон аст. манораи озодӣ як ёдгории фарҳангӣ боқӣ мемонад ва боздид аз он таҷрибаи ҷолибест, ки имкони омӯзиши бештар дар бораи таърих ва фарҳанги ғании Эронро фароҳам меорад. пули хочӯ. дар миёни ҷозибаҳои асосии Исфаҳон якчанд кӯпрукҳо мавҷуданд. пули хочӯ, ки тақрибан соли 1650 сохта шудааст, беҳтарин намунаи онҳост. ба ғайр аз меъмории ҳайратангези худ, ин пул макони ҷамъомади сокинони маҳаллӣ низ мебошад. одатан дар зери кӯпрук дар ғуруби офтоб пиронсолонро дидан мумкин аст, ки суруд мехонанд. пули хочӯ дар асри 17 дар замони салтанати шоҳ Аббоси ду аз маъруфтарин ҳукимони эронӣ сохта шудааст. он барои пайваст кардани ду соҳили дарёи Зеденеруд сохта шуда, барои сокинон ва тоҷирон чун шоҳроҳи муҳими нақлиётӣ хидмат мекард. дарозии ин пул тақрибан 130 метр ва бараш 7.5 метр мебошад. яке аз хусусиятҳои ҷолиби диққати кӯпруки хочӯ ин бо нақшу нигори сафолӣ ва кандакориҳои зебо оро дода шудани он аст, ки намуди пулро зебою дилкаш менамояд. бо шарофати зебоии худ ва манзараҳои шигифтангези гирду атроф, пули хочӯ рассомону аккосони зиёдеро ба худ ҷалб намуда, онҳоро ба эҷоди асарҳои нави бадеӣ илҳом мебахшад. қасри гулистон. дар Теҳрон қасрҳои зиёде мавҷуданд, ки машҳуртарини онҳо қасрҳои шоҳони бузурги Форс ва шарикони онҳо буданд. қасри Гулистон аз ҷумлаи он қасрҳоест, ки дар қалби Теҳрон ҷойгир буда, яке аз муҳимтарин ганҷҳои меъмории Эрон ва мероси муҳими фарҳангии кишвар мебошад. ин маҷмӯа дар асри 18 сохта шуда ба манзили сулолаи Коҷор ва рамзи қудрати онҳо табдил ёфтааст. қасри Гулистон якчанд толорҳоро дар бар мегирад, ки ҳар яки онҳо аз рӯи шакл беназиранд. машҳуртарин толори он толори тахт аст, ки бо оинаҳои боҳашамат ва расмҳои мозаикаӣ оро дода шудаанд. ҳавлии кушод ва боғҳои зебое, ки дар атрофи қаср ҷойгиранд, фазои дилрабо ва оромеро ба вуҷуд меоранд. дар сохтумони ин қаср маҳорати меъморони эронӣ, ки сабку усулҳои гуногунро моҳирона ба ҳам пайвастанд, инъикос ёфтааст. гулистон на танҳо макони қабули қарорҳои муҳим ва баргузории тоҷгузориҳо, балки махзани санъати Эрон низ мебошад. дар толорҳои он экспонатҳои бошукӯҳеро дидан мумкин аст, ки
ки аз таъриху фарҳанги ғании Эрон қисса мекунад. маҷмӯъаҳои наққошӣ ва қолинҳое ки дар ин қаср мебинед аз рушди санъати ин кишвар дар тӯли садсолаҳо гувоҳӣ медиҳад. имрӯз қасри гулистон як макони машҳури сайёҳии Эрон буда ҳамарӯза меҳмонони зиёдеро аз гӯшаю канори дунё ба худ ҷалб мекунад. сомеёни гиромӣ, бо таманнои хушию саодати рӯзгори ҳар яки шумо барномаи навбатии сайри олам ҳусни анҷом мегирад. бо шумо будем масъули барнома Меҳрона Разоқзода, коргардон Илҳом Кенҷаев. хайр, то барномаҳои навбатӣ хуш бимонед.